Маҳз бозӣ бо иштироки дастаҳои Равшан ва Истиқлол ин як классикаи футболи Тоҷикистон ҳам ҳаст. Чанд сол пеш азиз, ҳайати дастаи Истиқлол барои мо шумо пешкаш мешавад. Як бора Рустам, рақами 10 капитани даста Алишер Ҷалилов, 13 Амадони Камолов, рақами 17 Эҳсони Панҷшанбе, ассистент рефери ФИФА аз шаҳри Душанбе кӯмак мекунанд ва Рустам Нурман, наворбардори лаҳзаҳои такрори вар Шарифбек Нуриддинов аз шаҳри Душанбе, суперҷоми мамлакат бо ҳам рақобат мекунанд ва бозӣ аз маркази майдон аз ҷониби футболбозони дастаи Равшан шурӯъ мешавад. Холмурод партоби баланд ба ҷаримагоҳи дастаи Равшан ва зарба ба айди дастаи Равшан омад. Ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Равшан, Муҳаммадҷон Раҳимов, фурсат барои футболбозони Равшан, як зарбаи дигар, аммо идомаи ҳамлаи дастаи Равшан аз канори рости майдон, фурсат ҳаст ҳоло барои Муҳаммадҷон Раҳимов, Раҳимов ва фурсат, ӯ ҳам дар муқобили ки аввалин вазъияти стандартӣ бо чӣ анҷом меёбад. Партоби Муҳаммадҷон Раҳимов, ҳоло Рустам Ятимов ин вазъиятро бартараф мекунад. Иван Новоселец. Ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол, Блессинг Элеке, пас ба Камолов, фурсат барои дастаи Истиқлол, Камолов, имконият, зарба ва гол. Ва ҳисоб дар дақиқаи 27-уми рақобат, бинандаои азиз, кушода мешавад ва Рустам Соиров тӯбро ба даруни дарвозаи дастаи муваффақ ба задани гол мешавад. Биё таваҷҷӯҳ мекунем, кори Блессинг Элеке ҳам дар ҳамин ҳамла хеле назаррас аст. Партоби хуби ӯ ба Камолов ва ду дифоъгари дастаи Равшан, ҳам Холмурод Назаров ва ҳам Бахтовари Хуршед натавонистанд садди роҳи Амадони Камолов шаванд. Дар ҷаримагоҳ Камолов бисёр олӣ бозӣ кард ва Истиқлол ва Равшан. Ҳоло идомаи ҳамлаи футболбозони Равшан, Нозим Бобоҷонов, зарбаи ӯ ва тӯб аз лигаи олӣ баргузор кард. Бозӣ даври аввал, як зарба бисёр хавфнок ҷониби дарвозаи Евгений Гриценко ва партоби Эҳсони Панҷшанбе ва имконият барои дастаи Истиқлол. Евгений Гриценко. Таваҷҷӯҳ мекунем ба зарбаи кунҷӣ бо иштироки футболбозони дастаи Равшан. Партоби анҷом мешавад, зарба бо сар иҷро шуд ва инҷо Муҳаммадҷон Раҳимов эътироз мекунад ба довар, ки тӯб ба дасти футболбози дастаи Истиқлол расидааст. Аммо ҳоло фикр мекунам ин лаҳза ҳатман бозбинӣ мешавад. Биёед сараввал таваҷҷӯҳ мекунем зарбаи хуби Муҳаммадҷон. Хуб, бори дигар мебинем ҳаракати Муҳаммадҷон Раҳимов. Шояд ӯ дар назар супоришро иҷро накардам. Бисёр ҷои мутаассифам ҳастем, вале регар-тадаз воқеан ҳам аҳсан бояд гуфт, ки маҳз ба бозӣ бо дар суперҷоми кишвар як зарба бисёр ҳам сахт ҷониби дарвозаи барои мо ва шумо ва акнун аксулҳамлаи дастаи Истиқлолро мебинем. Ҳоло бо тӯб Амадони Камолов метавонад пас бидиҳад ба Эҳсони Панҷшанбе ва инҷо пас ҳам ҷониби Эҳсон равон мешавад, аммо Эҳсон муваффақ. Мо ва шумо аслан фикр мекунам, ки иштибоҳ дар баровардани номҳо сурат гирифт. Ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол, Блессинг ва гол. Ҳисоб 2-0, бинандаои азиз, дақиқаи 69-уми рақобат. Элеке Блессинг. Нимсола ба дастаи ғарбои мухлисони дастаи Истиқлол хеле ва хеле зиёд мешавад. Бубинед, паси Алишер Ҷалилов бисёр олӣ буд, бисёр паси хуб ба Блессинг Элеке анҷом дода шуд ва бо қабул кардани тӯб ӯ онро ба ихтиёри дастаи Равшан баргардонид. Муҳаммадҷон Насков, ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ, зарба бо сар ва Рустам. 77 зарбаи ҷаримавӣ футболбозони дастаи Равшан, партоби хеле баланд, имконияти зарбазанӣ ҳаст. Ҳоло Ятимов ин вазъиятро бартараф кард. Фурсат барои дастаи Равшан ва касе нест. Назаров, хуб, Алишер Ҷалилов. Ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Равшанро мебинем. Фурсат барои Мусо Нурназаров ва гол. Ҳисоб 2-1 дар дақиқаи 83-юми бозӣ, бинандаои азиз. Назаров ҷавоб мегӯяд ва ҳисобро 2-1 мекунад. Ҳассосият дар бозии имрӯза нигоҳ дошта шуд. Биё таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи ҳамлаи дастаи Равшан, ки чӣ гуна олӣ буд. Партоб аз паҳлӯи майдон иҷро гардид, ҳолати офсайд нест. Мусо Нурназаров тӯбро ба даруни дарвозаи Рустам Ятимов равон кард ва ҳисобро 2-1. Бубинед, пас чӣ гуна олӣ будааст аз ҷониби Муҳаммадҷон Раҳимов Ба ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол равон карда шуд. Воқеан ҳам олӣ, бо паҳлӯи пой, ки аслан ин кор хоси Лука Модрич аст. Вале Муҳаммадсон Нурназаров ба маркази майдон мешитобад. Паси ӯ бисёр имконияти хуб ҳам ҳаст. Ҳоло Хуршед Абдуллоев, имконият барои идома додани ҳамла. Паси Хуршед Абдуллоев ва зарбаи кунҷӣ. Бобоҷонов тӯбро аз кунҷи майдон ба бозӣ медорад. Партоби ӯ ва Рустам Ятимов ин вазъиятро бартараф кард. Ва садои шудаки довар аз анҷоми бозӣ байни дастаи Истиқлол ва Равшан дарак медиҳад. Бо ҳисоби 2-1 дастаи Истиқлол дар бозӣ барои ба даст овардани Суперҷоми Тоҷикистон Равшанро мағлуб мекунад ва ҳамин тавр маротибаи Суперҷоми кишварро ноиби президенти Федератсияи футболи кишвар Алишер Урунов ба капитани дастаи Истиқлол тақдим менамояд. Ва ба якуяки тарафдорони дастаи Истиқлол ин ғалаба дар Суперҷоми кишвар муборак бошад. Ва акнун дар Ҷоми Тоҷикистон ва Лигаи Олии Истиқлол барои ду ҷоизаи дигар мубориза хоҳад буд. Дар ҳамин ҷо, бинандаи азизу арҷманд, гузориши мустақими мо аз бозӣ барои ба даст овардани Суперҷоми кишвар ба поён мерасад. Бобо Холмурозада.